салом ва хуш омадед бинандагони азиз ба барномаи ахбори озодӣ ки навгониҳои тоҷикистону ҷаҳонро фаро мегирад. имрӯз 14 октябр аст ва ин мавзӯъҳоро пешниҳоди шумо хоҳем кард. дар нишасти байналмилалии Миср бо талошҳои 4 кишвар ва тарҳи пешниҳодии Доналд Трамп созиши оташбас дар Ғазза имзо шуд. аз ҳамаи шумо сипосгузорам. ин рӯзи бузург аст барои ҷаҳон. ин рӯзи бузург аст барои ховари миёна. дарди бадро давои баъд акнун шаҳрвандони Тоҷикистон барои дуохониву ҷимбарорӣ ба берун аз кишвар мераванд. ва ҳамчунин дар бораи ошхонаи дар Қирғизистон мегӯем ки таомҳои тоҷикиро пешниҳод ва фарҳангҳои кишварҳои Осиёи марказиро муттаҳид мекунад. аз нигоҳи мо ғизо дар Осиёи марказӣ на ҳама вақт танҳо барои пур кардани шикам аст. аммо дар оғоз аз як мавзӯи дигар мегӯем. корманди комиссарияти ҳарбии ноҳияи Восе ки дар як садамаи пурқурбонӣ айбдор мешуд, бар асари ҷароҳати бардоштааш дар бемористон вафот кардааст. Наҷибулло Рустамзодаи 33 сола рӯзи 22 сентябри имсол 3 узви хонаводаи як даъватшавандаро ба мошинаш савор ва бо суръати баланд ҳаракат карда ба мошини самти муқобил бархӯрда буд. дар ин садама 3 нафар дар ҷои ҳодиса ҳалок гашта, Рустамзода бо мусофирон ҷароҳат бардоштанд. ин садама бори дигар баҳси бо зур ва фишор ҷалб кардани ҷавонон ба артишро ба миён овард. тафсилот дар гузориши ҳамкорам Мумин Аҳмадӣ. бале шаҳло, Наҷибулло Рустамзода корманди комиссарияти ҳарбии ноҳияи Восе ки дар садамаи бо ширкати ӯ 3 кас кушта шуда буд, дар бемористон ҷон додааст. Садама рӯзи 22 сентябр замоне рух дода буд ки ӯ савори Toyota Camry ба мошини самти муқобил бархӯрда буд. вазорат корҳои дохилӣ садамаро иштибоҳи ӯ номида буд. ду манбаи радиои Озодӣ гуфтанд ки дар ин садама ҷигару сар ва чанд ҷои дигари бадани Рустамзодаи 33 сола сахт осеб дида буд ва пас аз 3 ҷарроҳӣ ба ушна омада ва рӯзи 8 октябр даргузашт. ӯро дар зодгоҳаш дар шаҳри Кӯлоб ба хок супурданд. ҳамсуҳбатони радиои Озодӣ гуфтанд ки корманди комиссарияти ҳарбӣ он рӯз ба хонаи Мирзо Ҳусайн Нуриддинов, сокини деҳаи Заҳматободи ҷамоати рӯдакии Восе рафта, аз ин мард хостааст ки писарашро барои рафтан ба артиш ҳозир кунад. писари ин мард ки аллакай барои рафтан ба хидмат аз ташхиси тиббӣ гузашта будааст, он замон дар суғд будааст. ба гуфтаи ҳамсуҳбатони радиои Озодӣ, Рустамзода падар ва келини ин хонаводаро ба хотири фишор ба ин ҷавонро зудтар пайдо кардан мехостааст бо худ ба комиссарияти ҳарбӣ биёрад, вале ҳангоми бо суръати баланд рондан ба садама дучор мешавад. дар ин садама 3 нафари савори мошини Opel кушта ва Рустамзода бо мусофирони мошинаш аз ҷумла падару келини ҷавони даъватшаванда ҷароҳати гуногун мебардоранд. пулис бе зикри мансаби Рустамзода гуфта буд ки ӯ бо суръати баланд мошин ронда сабаби ин садама шудааст. тафтиши парвандаи ин садама пас аз марги ӯ қатъ шудааст. дар Тоҷикистон даъвати ҷавонон ба артиш идома дорад. бархе аз сокинон шикоят мекунанд ки дар аксар маврид мақомот аз роҳи зур ё аблава ҷавононро ба артиш мебаранд. садамаҳои нақлиётӣ низ дар Тоҷикистон афзоиш ёфтааст ки аксаран сабабҳояшон бо суръати баланд ва риоя накардани қоидаҳои ҳаракат дар роҳ гуфта мешаванд. бар асоси омори расмӣ рӯзе то 3 нафар дар роҳҳои Тоҷикистон дар садамаҳо кушта мешаванд. роҳи вуруди кӯмакҳои башарӣ ба шаҳрдӯстона ба Ғазза ки 2 соли даргири ҷанг буд боз шудааст. рӯзи гузашта Доналд Трамп бо раҳбарони Мисру Қатар ва Туркия созишномаи оташбас миёни Ҳамос ва Исроилро имзо карданд. раис ҷумҳури Амрико гуфт ки ховари миёна ба марҳилаи комилан дигаре ворид шуда, акнун ин минтақа орому дар сулҳ зиндагӣ хоҳад кард. ҳамкорам Хиромон Бақозода гузориш медиҳад. фи тайи сафҳати ссираъ вал айши биаман. Дональд Трамп, президенти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, бо раҳбарони Миср, Қатар ва Туркия дар Шарму Шайх созишномаи оташбас дар навори Ғаззаро имзо карданд. созиши сулҳ миёни Исроил ва Ҳамос, гурӯҳе ки Амрико ва Иттиҳоди Аврупо онро террористӣ мехонанд, бо талошҳои 4 кишвар ва тарҳи пешниҳодии Дональд Трамп ба даст омад. дар ин нишаст намояндагони Ҳамос ва Исроил иштирок надоштанд. Доналд Трамп дар Шарму Шайхи Миср гуфт ки ҷанги 2 сола дар Ғазза поён ёфт ва ховари миёна ором шуд. аз ҳамаи шумо сипосгузорам. ин рӯзи бузург аст барои ҷаҳон. ин рӯзи бузург аст барои ховари миёна.
ҳамос 20 гаравгони зиндаи исроилиро раҳо кард ва ваъда дод ки пайкари 28 тани дигарро ба наздиконаш месупорад. исроил наздик ба 2000 зиндонии фаластиниро раҳо кард ва артишашро аз ғазза ақибтар бурд. дар марҳилаи дуюм бояд ҳамос бесилоҳ шавад ва назорати ғазза ба дӯши як гурӯҳи байналмилалӣ супурда шавад. исроил ҳам иҷоза додааст ки кӯмакҳои бештари башардӯстона ба ғазза интиқол дода шавад. ин ҳам манзарае аз ғазза пас аз 2 соли ҷанг аст ки ба харобазор табдил ёфтааст. мардуми ғазза дар ҷустуҷӯи сарпаноҳ ва пайдо кардани ғизо ҳастанд ки ҳоло кишвару созмонҳои байналмилалӣ ба ин борика интиқол медиҳанд. бар асари ҳамлаҳои Исроил беш аз 67 000 нафар дар ғазза кушта шудааст. исроил пас аз он ба ин минтақа ҳамла кард ки ҳамос рӯзи 7 октябри соли 2023 ба ин кишвар ворид шуда 1200 нафарро кушт ва 250 нафарро гаравгон гирифт. рӯ меорем ба мавзӯъҳои дигар. раиси думаи давлатӣ Вячеслав Володин гуфт ки дар давоми 8 моҳи имсол барои вайрон кардани қонунҳои муҳоҷират 35 000 шаҳрванди хориҷӣ аз хоки Русия ихроҷ карда шуд. ба гуфтаи ӯ дар феҳристи афроди таҳти назорати вазорати корҳои дохилӣ то 1 сентябри имсол исми 770 000 муҳоҷире қарор дошт ки қонуни муҳоҷиратро вайрон карданд ва 3/1 онҳоро занону кӯдакон ташкил медиҳанд. ин афрод бояд аз кишвар ихроҷ шаванд, навиштааст Володин дар саҳифааш дар шабакаи Макс. Володин афзудааст, онҳое ки мақоми худро қонунӣ накарданд бояд пеш аз он ки Русияро тарк намоянд ба мақомот хабар диҳанд ки дар кадом рӯз бо кадом роҳ ва ба кадом кишвар сафар мекунанд. ӯ гуфтааст, агар чунин нашуд муҳоҷирро зӯран баъди ситонидани ҷарима ва бо муҳри ихроҷ ба муҳлати 5 соли баъдӣ аз хоки кишвар берун мекунанд. раиси парлумони Русия ҳамчунин гуфтааст ки чораҳои ҷоришуда барои ба танзим даровардани соҳаи муҳоҷират дар ин кишвар мусоидат мекунад. Русия дар давоми 2 соли охир даҳҳо қонуни маҳдудкунандаи ҳузури муҳоҷирони кориро қабул кард ва дар амри иҷрои ин муқаррарот бо ҳар роҳ бисёр вақт аз роҳи зур ва фишору таҳқир даҳҳо ҳазор хориҷиҳоро аз хоки ин кишвар ихроҷ намуд. дар миёни онҳо ҳазорон шаҳрвандони Тоҷикистон ҳам мебошанд ки дар Русия кору даромади худро таъмин мекарданд. шумо барномаи ахбори радиои Озодиро тамошо доред. дар пайи шадидтар шудани муҷозот барои фолбинҳо дар Тоҷикистон, муштариён барои мулоқот бо ҷодугарону ҷинбаророн ба хориҷа рӯ оварданд. ба ин раванд хабаргузории Азия Плюс таваҷҷӯҳ кардааст. рӯзноманигорон дар шабакаҳои иҷтимоӣ навориро мушоҳида намуданд. дар он зане ба қабули Иқбол Солиев рафтааст ки худро дуохону ҷинбарор унвон медиҳад. дар Тоҷикистон ҳастед? از کجا؟ از دوشنبه؟ از شما فقط اخلاص لازم است. شفا را خدا می دهد. اخلاص سنایی که دست بزن. یادآور می‌شوم که از سال جاری در تاجیکستان برای جادوگری از 6 تا 7.5 هزار سومانی و برای مشتریان فولبین ها از 3700 تا 4.5 هزار سومانی جریمه پیش بینی شده است. اگر فولبین را بار دوم دستگیر کنند او را جریمه به اندازه از 1500 تا 2000 نشان دهنده برای حساب ها یا محرومیت از آزادی به مهلت از 1 تا 2 سال انتظار است. طبق اطلاع وزارت کارهای داخلی تاجیکستان در نیم ساله اولی سال جاری در کشور 495 حادثه جادوگری و فولبینی آشکار شده است. حالا میرویم به قرغیزستان که در بیشکک آشخانه هست طعام‌های ملی تاجیکی را به مشتریان پیشنهاد میکند. در اینجا همچنین مرکزی کدوک جای دارد که نمونه‌های فرهنگی
тамоми осиёи марказиро муттаҳид менамояд. муассиси ин тарҳҳо рӯзноманигор ва эҷодкори тоҷик Диана Раҳмонова мебошад. ӯ аз соли 2010 дар Қирғизистон зиндагӣ ва ҳоло сокинони Бишкекро бо қурутоб ва фарҳангу ҳунари тоҷикӣ ошно мекунад. Хабарнигори телевизиони настоящи время Камила Валиева дар ин бора гузориш таҳия намудааст ки ҳамроҳ мебинем. муҳим он аст ки табақи чӯбин хушк ва беҷағ бошад, мегӯяд Диана Раҳмонова, муассиси ягона қаҳвахонаи Бишкек ки таомҳои форсу тоҷикро пешкаш мекунад. ҳоло ӯ чӣ гуна омода кардани қурутоб, як таоми машҳури тоҷикиро нишон медиҳад. дар табақи чӯбӣ нони фатирро майда карда бо он қурути об карда шуда гӯшти бирён ва сабзавотро ҳамроҳ месозанд. дар охир ба болояш равғани доғшудаи зағиро мерезанд. барои ӯ ғизо як василаи ошно намудани шаҳрвандони Қирғизистон бо фарҳанги ватанаш аст. Мне всегда было обидно, что ман ҳамеша аз он нороҳат будам ки дар бораи Тоҷикистон ва тоҷикон маълумоти сатҳӣ дода мешавад. онҳо намефаҳманд ки ин мардум чӣ гунаанд, чӣ фарҳанг доранд. дар асл онҳо мардуми хеле босавод ва мутафаккир ҳастанд ва ман мехостам дар ин бора ба дигарон маълумот бидиҳам. очень поэтичный народ. И, собственно, этим мне вот как раз хотелось всегда делиться. Диана бори аввал ба Қирғизистон 15 сол пеш омада буд. пас аз як сол вай тасмим гирифт ки дар ин ҷо бимонад. ӯ аввал ҳамчун рӯзноманигор кор карда, сипас ба пеш бурдани лоиҳаҳои фарҳангӣ шурӯъ намуд. мегӯяд қирғизҳо ва тоҷикон шабеҳи ҳам меҳмоннавоз ва чеҳракушоданд. ман фикр мекунам ки аз як ҷиҳат дар ман як нав рӯҳияи озодипарастӣ ташаккул ёфтааст, зеро аз нигоҳи фарҳангӣ мо мардуми кӯчманчӣ нестем ва барои мо устуворӣ муҳим мебошад. дар Қирғизистон ман ҳамеша як ҷасорате эҳсос мекунам, яъне барои ман Қирғизистон бо ҷасорат, озодӣ ва як нав ғурур тавъам мебошад. Диана дигаронро бо Тоҷикистон ва дар умум бо кишварҳои Осиёи марказӣ тавассути мусиқиву ашъор, намоишгоҳу маҳфилҳо ошно мекунад. дар ин ҷо ӯ осори занони ҳунармандро ҷамъоварӣ мекунад. аз ин рӯ дар ин на танҳо қаҳвахона, балки маконест ки ҳар як гӯшааш аз ашёи офаридаи мардуми тамоми минтақа иборат аст. идеяи ягонагӣ дар рӯйхат ва ё меню низ дида мешавад. вижагии мо дар он аст ки аз нигоҳи мо ғизо дар Осиёи марказӣ на ҳама вақт танҳо барои пур кардани шикам аст. ин як имконияти хубест ки мардум аз тариқи таърихи ин ғизо ва таомҳо дар бораи Осиёи марказӣ маълумот бигиранд. Диана аз он хушҳол аст ки Бишкек ва Душанбе тавонистанд ҳама баҳсҳои худро ҳал намоянд. вай мегӯяд дар душвортарин замонҳо маркази онҳо яке аз камтарин ҷойҳое буд ки ду кишварро ба ҳам пайванд мекард. мо ба наздикӣ дар ин ҷо як консерти бузурги рокро бо иштироки ду гурӯҳ аз Тоҷикистон баргузор кардем ва албатта онҳо ҳама шоданд ки ниҳоят шиддат паст шуд ва мо дубора ба ҳамдигар робитаро барқарор дорем. ман фикр мекунам ки ин хеле муҳим аст. Диана эйтминон дорад ки дар ҳамфикрии миллатҳо қудрати бештаре мавҷуд мебошад. вай бо як қирғизистонӣ издивоҷ карда ду фарзандашро дар ин ҷо ба дунё овардааст. бинобар ин Бишкекро хонаи дуюми худ медонад, вале хонаи якумашро ҳаргиз фаромӯш намекунад. ва бунёди атфоли Созмони Милали Муттаҳид мегӯяд дар Аврупову Осиёи марказӣ тахминан 3/1 кӯдакон дар оила бо хушунати ҷисмонӣ ва наздики 70% бо хушунати равонӣ рӯбарӯ мешаванд. дар ин бора дар гузориши нави ЮНИСЕФ зикр шудааст. рӯзи 14 октябр дафтари матбуоти Созмони Милали Муттаҳид навишт ҷазои ҷисмонӣ аз турсакӣ сар карда то латтукӯб нисбати 30% кӯдакони сокини ин минтақа раво дониста мешавад. то 69% нобулиғон бо хушунати равонӣ мисли таҳдид, таҳқир ва пас задани шаъну шараф рӯбарӯ мегарданд. дӯстони азиз, бо ин матлаб расидем ба поёни нашри навбатии барнома ахбори озодӣ. ташаккур ки моро тамошо мекунед. агар хостед хабару гузоришҳои аз ин бештарро бихонед ё тамошо кунед, сомонаи мо озоди.tj ва озоди видео дар YouTube дар хидмати шумо айзон аст. саҳифаҳои дигари мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ Instagram, Facebook, Telegram ва TikTok низ фаъоланд. то барномаи фардо худро эҳтиёт кунед ва худо нигаҳбони ҳар як шумо.